салому дуруд бинандаҳои азизу гиромӣ, умедворем хубу хуш ва сиҳату саломат ҳастед. Афсона Акобиршо ҳастам. То чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо тозатарин хабару гузоришҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно месозам. Имрӯз 24 декабр ва соат дар душанбе 11. Шумори мубталоёни COVID-19 ба 13 000 расид. 32% оилаҳои тоҷик истеъмоли ғизоро кам карданд. Ҷурабек Муродов, ҳунарманди мардумии Иттиҳоди Шӯравӣ, имрӯз 78 сола шуд. шумори расмии гирифторони бемории коронавирус дар Тоҷикистон рӯзи 22 декабр ба 13 034 кас расид. Намояндагони Вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфтанд, дар шабона рӯзи охир 36 мавриди навро ошкор карданд. ба иттилои расмӣ аз охири моҳи апрел, замони эътирофи мавҷудияти коронавирус дар Тоҷикистон, то ин дам 89 нафар аз бемории ҳамагир ҷон бохта, тақрибан 12,5 ҳазор нафар шифо ёфтанд. мақомот аз ин бештар ҷузъиёт намедиҳанд, вале мунтақидон ба омори расмӣ бо шубҳа менигаранд. ба бовари онҳо, омори воқеии беморон ва талафот аз коронавирус ба маротиб бештар аст. Радиои Озодӣ то кунун рӯйхати 231 нафарро ҷамъ овардааст, ки бинобар тасдиқи пайвандон, пизишкон ва навиштаи расонаҳо аз коронавируси нав ва илтиҳоби шуш фавтиданд. 32% хонаводаҳое, ки дар як назарсанҷии Бонки ҷаҳонӣ аз Тоҷикистон назар доданд, гуфтанд хӯрдани хӯрокро кам карданд. иқтисоддонҳои Бонки ҷаҳонӣ мегӯянд, гуруснагӣ дар қисми аз хонаводаҳо падидаи воқеии соли 2020 буд. Дафтари Бонки ҷаҳонӣ рӯзи 23 декабр дар як нишасти онлайнӣ гузоришеро дар бораи вазъи иқтисодии Тоҷикистон ва натиҷаҳои назарсанҷии Тоҷикистонро мешунавем муаррифӣ кард. Ин назарсанҷӣ аз соли 2015 инҷониб ҳар моҳ дар миёни 1400 хонавода, ки аз ҳама манотиқи Тоҷикистон ва қишрҳои мухталиф ҳастанд, доир мешавад. Алишер Раҷабов, иқтисоддони дафтари Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон, ки натиҷаҳои ин назарсанҷиро муаррифӣ кард, гуфт, шумори хонаводаҳое, ки гуфтанд истеъмоли хӯроквориро кам карданд, хеле зиёд шуд. Масалан, ба ҳолати моҳи ноябри соли 2020 32% оилаҳои пурсидашуда гуфтанд, ки истеъмоли ғизоро кам карданд. гуруснагӣ як феномени рӯшани соли ҷорӣ буд. дар назарсанҷӣ одамон гуфтанд, ки барои харидани хӯроки кофӣ пул намерасад ва маҷбур мешаванд рӯзҳо гуруснагиро таҳаммул кунанд. Як манбаи даромади асосии хонаводаҳо дар Тоҷикистон пулҳои фиристодаи муҳоҷирони корӣ аз хориҷ аст ва бо оғози пандемия пулфиристонии муҳоҷирон ба шиддат кам шудааст. бинобар натоиҷи ин назарсанҷӣ, авҷи коҳиши интиқоли пул ба баҳори имсол рост омадааст. бисёре аз муҳоҷирони корӣ дар авҷи нахости коронавирус, бинобар ҷорӣ шудани реҷаи гӯшанишинӣ ва ё локдаун дар Русия, бекор ва бемаош монданд ва табъан натавонистанд ба хонаводаҳояшон пул фиристанд. дар Русия наздик ба 1 миллион муҳоҷирони корӣ то шурӯи пандемия кору зиндагӣ мекарданд. муовини вазири хориҷаи Русия Сергей Рябков маъмурияти президенти мунтахаб Ҷо Байденро дар Русия бадбинӣ айбдор кард ва гуфт, ки интизор дорад равобит бо ИМЕА аз бад бадтар мешавад. дар мусоҳибааш бо оҷонсии Интерфакс рӯзи 23 декабр, як моҳ пеш аз маросими савгандёткунии президенти мунтахаби Амрико Ҷо Байден, Рябков гуфт, аз одамоне, ки аксари онҳо карьераашонро дар Русия бадбинӣ сохтаву кишвари маро сиёҳ карданд, интизори хубӣ шудан аҷиб хоҳад буд. равобити Москву Вашингтон солҳои ахир дар робита бо ғасби Крим аз ҷониби Русия дар соли 2014, нақши ин кишвар дар ҷангҳои шарқи Украинаву Либия, мудохила ба интихоботи Амрико ва Аврупо ва ҳам ҳамлаҳои рахнагарон, ки дар он Русия гунаҳкор мешавад, бадтар шудааст. интизор меравад, ки бархурди Байден нисбат ба Москав дар масоили ҳуқуқи башар аз сиёсати хориҷӣ сахттар хоҳад буд. президент Доналд Трампро барои сиёсати нармаш нисбати Русия интиқод мекунанд. ҷурабек Муродов, ҳунарманди Иттиҳоди Шӯравӣ, имрӯз 78 сола шуд. ҳунарманд аз соли 1963 то соли 1992 ба унвони овозхон дар Филармонияи давлатии Тоҷикистон фаъолият дошт. аз соли 1990 то 1995 депутати Шӯрои олии Тоҷикистон ҳам буд. соли 1974 бо унвони ҳунарманди мардумии Тоҷикистон ва соли 1978 сазовори унвони артисти халқии СССР мешавад. барои нақши муассир
мухосираш дар рушди санъати овозхонии тоҷик соли 1987 барандаи мукофоти давлатии тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ гардидааст. муаллифи 500 оҳанг буда таи 50 соли фаъолият дар саҳна 2000 суруд сароидааст. дар рӯзи зодрӯзи ҳунарманд бо ӯ суҳбате анҷом додем ва таманниёташонро дар арафаи соли нави мелодӣ пурсидем. ассалому алайкум бинандагон ва шунавандагони азиз. bahor omad zimrem باز یک سالی دیگر بگذشت تمامی زندگی آهسته از پیشین نظر بگذشت 2020 گسیل میکنیم 2021 خدا خواهد با دو دست پیشی بر با حرمتانه پیشواز میگیریم. هر یک سال موفقیتی خودش است، کمبودی خودش است. از 2020 بسیار امید داشتیم که 2020 سالی عالی جناب میشد، جنگ ها نیست میشد، سالی صلح میشد. صد افسوس که اولی سال بسیار وزنین آمد و خدا خواهد 2021 باز ماه دکبر به یکدیگر همین که دعای نیک کرده تشکر بگیم 2022 هم عالی جناب پیشواز می‌کنیم. академик ҳомид мансуров агар умр вафо мекард ба синни 95 мерасид. ин донишманди фақиди тоҷик 25 декабри соли 1925 дар шаҳри самарқанди узбекистон таваллуд шуда дар хонаводаи Садриддин Айнӣ қаҳрамони тоҷикистон ба воя расидааст. баъд аз таҳсил дар риштаи тиб дар соли 1959 нахустин пажоҳишгоҳи бемориҳои дарунӣ дар иттиҳоди шӯравиро таъсис дод ки то ҳол дар кишварҳои минтақа бо номи клиникаи Мансуров шӯҳрат дорад. доктор Мансуров 25 августи соли 2013 дар душанбе фавтида дар оромгоҳи Лучоб дафн шудааст. ҳамкоронамон Искандари Фирӯз ва Амриддин Олимов бо пайвандону ҳамкорони Ҳомид Мансуров суҳбатҳое карданд ва ҷузъиёти онро бароятон пешниҳод мекунам. ин бемористонро дар душанбе бо номи клиникаи Мансуров мешиносанд. ин муассиса аввалин пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология ё бемориҳои дарунӣ дар қаламрави Иттиҳоди Шӯравӣ буд. бемористонро дар соли 1959 академик Ҳамид Мансуров таъсис дод ва тӯли чанд даҳсола худаш раҳбарӣ кард. ба гуфтаи ҳамкорони Мансуров, ин маркази тиббӣ дар миёни сокинон ва кишварҳои минтақа чунин шӯҳрате дошт, ки аз ҳама кишварҳои собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ ба ин ҷо барои табобат меомаданд. ҳоло ҳам беморон аз кишварҳои минтақа ба ҷустуҷӯи клиникаи Мансуров ба Тоҷикистон меоянд. дар собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология дар Тоҷикистон фақат ба хотири Ҳамид Ҳусейнович Мансуров кушода шуда буд. чӣ қадар вақт устод агар дар байни мо набошад ҳам онро фақат ба номи Мансуров ном мегиранд. академик Ҳамид Мансуров агар умр вафо мекард ба синни 95 мерасид. ин донишманди фақиди тоҷик 25 декабри соли 1925 дар шаҳри Самарқанди Узбекистон таваллуд шудааст. ӯ дар кӯдакӣ ятим монда дар хонаводаи Садриддин Айнӣ қаҳрамони Тоҷикистон ба воя расидааст. Мансуровро писархонди Айнӣ мегӯянд. Фарида Мансурова духтари Ҳамид Мансуров ёд дорад ки чӣ гуна Айнӣ бо падараш меҳрубон буд. Я помню эту историю хорошо. ин ҳодиса хуб дар хотирам ҳаст. рӯзе устод Айнӣ бо бостоншиноси рус Герасимов, ки қабри Рудакиро пайдо карда буд, нишаста буданд. Камол писари Айнӣ дар рӯи ҳавлӣ машғули бозӣ буд ва падарам тоза аз мактаб бо либоси зебову шинам баргашт. вақте устод Айнӣ аз Герасимов пурсиданд ки кадоме аз онҳо писарам ҳаст, Герасимов ба падарам ишора кард. баъд устод Айнӣ бо ханда гуфтанд ки ту зиндаҳоро наметавонӣ дақиқ куниву чӣ тавр ту тавонистӣ аз рӯи устухонҳои ҳазорсола Рудакиро муайян кунӣ. бинандаҳои азиз, гузориши пурраро рӯзҳои наздик метавонед дар сомонаи радиои Озодӣ бубинед. бонки миллии арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 24 декабр чунин таъин кардааст.
бинандаҳои гиромӣ, ин буд чанд хабару гузориши тоза дар барномаи навиди бомдодии радиои озодӣ. Хабару гузоришҳои бештарро дар таҳияи ҳамкоронамон аз сомонаи радиои озодӣ бихонед ва тамошо кунед. То барномаи баъдӣ худоҳофизӣ мекунем. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.